айни ҳол мо дар боғи Куруши Кабир қарор дорем ва аз шаҳрвандоне ки дар ин боғ саргӯшт мекунанд пурсон хоҳем шуд ки оё намедонанд дар боғи кӣ қарор доранд ва дар бораи ӯ чӣ маълумот доранд. боғи ҳамин Курушкада. Куруши Кабир боғ. Куруши Кабир. Куруши Кабир. боғи Куруши Кабир. зебоии боғи тозабунёди Куруши Кабир қарор додем. боғи Куруши Кабир. дар боғи Куруши Кабир. Куруши Кабир. Куруши Кабир. дар бораи Куруши Кабир ман ина инҷо хондам ва баъд фаҳмидам, намедонам ин кист. нахустин шоҳе аст ки дар дунё эъломияи сулҳ, эъломияи давлатдориро барқарор кардааст. дар бораи ӯ хеле ки шумо шоҳид гаштед, бисёре аз шаҳрвандон намедонанд ки дар кадом боғ қарор доранд. шояд барои донистани онҳо дар даромадгоҳи ҳар як боғе ки ба номи ашхосони бузург гузошта мешаванд модномаҳои кӯтоҳе гузошта шаванд.